салом бинандаҳои азизу гиромӣ, умедворем хубу саломат ҳастед ва ҳафтаи нави кориро хуб оғоз кардед. Сарвинози Рӯҳулло ҳастам ва навиди бомдодиро барои имрӯз 7 декабр аз душанбе тақдиматон мекунам. имрӯз дар барнома тоҷикистон барои баргардонидани шаҳрвандонаш аз Сурия бо ҳукумати Башор Асад музокира мекунад. Русия барои парвози як ҳавопаймои дигар аз Иркутск ба Хуҷанд иҷозат дод. Додситони кулли Тоҷикистон Маҳмурод Одинаевро ба авбошӣ муттаҳам кард. сафири Тоҷикистон дар Кувайт бо мақомоти Сурия ва намояндаи Кумитаи байналмилалии Салиби Сурх барои баргардонидани шаҳрвандони кишвар аз паноҳгоҳҳои ин давлати арабӣ ба ватан мулоқот кардааст. Дар паноҳгоҳи Ал-Ҳавл ва Ал-Хасакии Сурия бештар аз 500 зану кӯдаки тоҷик нигаҳдорӣ мешаванд. Онҳо ҳамсарон ва фарзандони ҷангиёни гурӯҳи тундрави Доиш ҳастанд. Зубайдулло Зубайдзода, сафири Тоҷикистон дар Кувайт гуфт, ҳоло дар Димишқ, пойтахти Сурия қарор дорад ва изҳори умедворӣ намуд, ки шаҳрвандони Тоҷикистон дар рӯзҳои наздик баргардонида хоҳанд шуд. Занону кӯдакони тоҷик пас аз шикасти гурӯҳи Давлати Исломӣ дар солҳои 2017 ва 2018 ба дасти нерӯҳои худдифои курд асир афтоданд ва ҳоло дар паноҳгоҳҳои зери назари Созмони Милали Муттаҳид ва чанд шаҳри Сурия нигаҳдорӣ мешаванд. Мақомоти Тоҷикистон барҳо эълон карданд, ки тарҳи баргардонидани занону кӯдакон омода шудааст, вале то кунун ҳеҷ зану кӯдакро аз ин кишвари ҷангзада пас нагардониданд. Мақомоти тоҷик мегӯянд, ки буҳрони коронавирус сабаб шуд, ки ин тарҳ сари вақт амалӣ нашавад. Русия рӯйхати ширкатҳои ҳавоиро, ки метавонанд ба шаҳрҳои гуногуни кишварҳои Осиёи марказӣ парвоз анҷом медиҳанд, бештар кардааст. Росавиатсия ба ширкатҳои иҷозатномаи вижа доранд ба иҷозаи парвозҳои байналмилалии интиқоли мусофирон ва ё коло иҷозат дод. Аз ҷумла дар қатори 11 ширкати ҳавоӣ ин иҷозатномаро ба Азур Айр доданд, ки ба нуқтаҳои зиёде парвоз анҷом хоҳад дод. Байни онҳо Тоҷикистон низ зикр мешавад. Ҳамин тавр мувофиқи фармони Росавиатсия, ширкати ҳавоии Азур Айр акнун метавонад аз Иркутск ба Хуҷанд парвоз кунад, аммо замони мушаххаси парвозҳо зикр нашудааст. Бо сабаби пандемияи коронавирус ва баста шудани марзҳо дар аксар кишварҳо парвозҳои маъмулии мусофирон бекор шуда, танҳо бар асоси қарордоди ҷудогона парвозҳои чартерӣ роҳандозӣ шудаанд. Яке аз маъмултарин самтҳои сафари шаҳрвандони Тоҷикистон шаҳрҳои гуногуни Русия ҳамоно дар низоми чартерӣ амал мекунанд. маълум нест кай ситоди мубориза бо коронавирус дар Русия барои парвозҳои маъмулии мусофирон аз Тоҷикистон ба ин кишвар иҷоза хоҳад дод. мухолифони Арманистон дар тазоҳуроти рӯзи 5 декабр барои созиши баҳсбарангез дар мавриди Қаробоғи кӯҳӣ талаби истеъфои сарвазир Никол Пашинянро карданд. моҳи гузашта бо миёндавраи Русия Арманистон пас аз ҷанги 2 моҳа бо Озарбойҷон дар мавриди Қаробоғи кӯҳӣ созишномаи оташбас имзо кард. Бар асоси ин созишнома бархе минтақаҳои Қаробоғи кӯҳӣ зери назорати Озарбойҷон қарор гирифт. наздик ба 20 000 эътирозгар дар маркази Ереван ҷамъ омада бо шиорҳои Никол хиёнаткор ва Арманистони бидуни Никол садо доданд ва сипас ба сӯи манзили нахуст вазир раҳсипо шуданд. Арманистон дар пайи созишнома бо миёнравии Москав дар рӯзи 10 ноябр ба буҳрони сиёсӣ гирифтор шуд. мухолифон талаб карданд, ки агар то 8 декабр Никол Пашинян истеъфо надиҳад, корпартоии умумӣ эълон хоҳанд кард. Додситони кулли Тоҷикистон гуфт, ки Маҳмурод Одинаев, муовини раиси ҳизби социал-демократ ва яке аз фаъолони шабакаҳои иҷтимоиро бо иттиҳоми авбошӣ дар ҳудуди ноҳияи Синои Душанбе дастгир кардааст. ҳанӯз вокуниши раҳбарияти ҳизби социал-демократи Тоҷикистон ба ин иттиҳом маълум нест. пайвандонаш гуфтанд дар бораи боздошт шудани ӯ ва парвандааш чизе намедонанд. бештар қаблан Раҳматулло Зоиров, раиси ҳизби социал-демократи Тоҷикистон гуфт, муовини ӯро гурӯҳи аз маъмурони умури дохиливу амниятӣ ва дар маҷмӯъ тақрибан 15 нафар боздошт карданд. Додситонӣ мегӯяд, қарор дар бораи маҷбуран ба тафтишот ҳозир кардани ӯ аз пеш қабул шуда буд. Додситони кул мегӯяд, ба зидди Маҳмурод Одинаев ҳанӯз 20 ноябри имсол бо гумони авбошӣ парванда кушоданд.
маҳмурод одинаев ки бештар дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз мақомоти тоҷикистон интиқод мекард, баъд аз чанд рӯзи дархости ташкили гирдиҳамоӣ дар маркази душанбе нопадид шуда буд. киштиҳои қубуркаши Русия барои идомаи сохтмони лӯлаи гази табиӣ ки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Украина мухолифи он ҳастанд, ба маҳалли сохтмон дар баҳри Балтик ҳаракат карданд. Мақомоти киштирони олмон ба киштиронҳо машвара доданд, ки аз 5 то 31 декабр аз ин минтақаи баҳри Балтик убур накунанд, чун дар он лӯла гузошта хоҳад шуд. Бо вуҷуди таҳдиди таҳримҳо аз ҷониби Амрико, Русия барои сохтмони ин лӯла талош дорад. Сафорати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Берлин рӯзи 5 декабр аз олмон даъват кард, ки сохтмони лӯларо қатъ кунад ва бо ишораи рӯшан нишон диҳад, ки Аврупо дигар бадрафтории Русияро қабул надорад. Олмон яке аз ҷонибдорони фаъоли иҷрои тарҳи ҷараёни Шимол-2 аст. дар суръати амалӣ шудани тарҳи ҷараёни Шимол-2 гази Русия тавассути баҳри Балтик то ба Олмон мерасад. Интизор мерафт сохтмони ду лӯла, ки иқтидори умумияшон 55 миллиард метри мукааб газро дар сол дар бар мегирад, охири соли 2019 анҷом мешуд, вале он муваққатан қатъ шуда буд. дар Москав китоби ҷаҳонгарди рус Анас Малина нашр шуд, ки ба табиат ва мардуми Тоҷикистон бахшида шудааст. нависанда ҳамроҳ бо шавҳари худ Валерий Болт хотираҳояшро аз сафараш дар соли 2018 зери номи «Хонашинӣ чаро пиёда дар роҳи Помир» мунташир намуд, ки дар 2 ҳафта аз пурфурӯштарин китобҳо шуд. дар ин китоб аз он ҳикоя мешавад, ки чӣ гуна зану шавҳар масири Помирро аз шаҳри Уши Қирғизистон то Мурғоб, сипас тавассути ноҳияи Ишкошим то Хорух пиёда тай карданд. дар ин сафар онҳоро сагашон ҳамроҳӣ карда, гоҳе аз маркабҳо истифода намуданд. онҳо ҳамчунин бо ҳамлаи гургон рӯбарӯ шуданд. гуфтугӯи Радиои Озодиро бо Анас Малина дар сомонаи мо мутолиа кунед. Додситониё айбдоркунандаи давлатӣ барои Назокатхон Тоҳирова, сокини ноҳияи Кушонёни вилояти Хатлон, ки ба қатли 4 фарзандаш гумонбар аст, 25 соли зиндон хостааст. Аминҷон Зайнуллозода гуфтааст, гуноҳи Тоҳирова бар асоси моддаи куштор бо бераҳмии махсус пурра исбот шуд. Аммо вакили мудофиаи зан пешниҳод кардааст, ибораи бо бераҳмии махсус аз парванда бардошта шуда, ӯро дубора барои ташхиси равонӣ фиристанд. бори аввал вазъи равонии ин занро дар бемористони касалиҳои рӯҳии ноҳияи рӯдакӣ ташхис карданд ва пизишкон ӯро комилан солим номиданд. ҳодисаи қатли 4 кӯдак аз сӯи Назокатхон Тоҳирова рӯзи 9 сентябри имсол рух дод. намояндагони вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон рӯзи 11 сентябр бо нашри изҳороти расмӣ баъзеи ҷузъиёти қазияро ошкор карданд, вале бо гузашти чанд моҳ аз ин ҳодиса назари наздикони ин зан маълум нест. ҳукумати Швейтсария ва ЮНИСЕФ, фонди кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид, барои мубориза бо коронавирус ба Вазорати тандурустии Тоҷикистон дар ҳаҷми $50,000 амрикоӣ лавозимот кӯмак кардааст. бештари ин кӯмакҳо имсол 6840,000 либосҳои муҳофизатӣ якбор истифодашаванда, 10,000 дастпӯшакҳои санитарӣ, бештар аз 30,000 ниқобҳои тиббӣ, 200 ҷуфт мӯзаҳои резинии обногузар ва маҳлулҳо барои поккорӣ ба пизишконе дода хоҳанд шуд, ки бо гирифторони коронавирус кор мекунанд. намояндагони Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон бо нашри ин хабар гуфтанд, ки барои огоҳонидани сокинони ин кишвар аз хатари коронавирус маводҳои тарғиботӣ бештар нашру паҳн хоҳанд кард. Вазорати тандурустии Тоҷикистон хабар дод, ки дар як шабона рӯзи охир 39 ҳолати нави гирифторӣ ба коронавирусро сабт кардааст. ин иҳо теъдоди умумии афроди гирифтор ба коронавирусро аз оғози пандемия то кунун дар Тоҷикистон 12428 нафар ҳисоб кардааст. аз ин беморӣ ба гуфтаи вазорат давоми 8 моҳи ахир танҳо 87 нафар фавтидааст. оморе ки коршиносон ба он шубҳа доранд ва теъдоди воқеии гирифторон ва фавтидагонро ба маротиб бештар медонанд. бонки миллии Тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз 7 декабр чунин таъин кардааст.
бинандаҳои азиз, ин буд чанд хабарҳои тоҷикистону ҷаҳон, ки дар барномаи навиди бомдодӣ тақдими шумо кардем. Матлабҳои аз ин ҳам бештари моро метавонед дар сомонаи радиои озодӣ дар ин суроға озодӣ.орг пайдо карда мутолиа кунед. Хайр, то суҳбати дигар.